Ман ин корт, ин кортҳо албатта ман бо ҳамин хел хоҳам, ҳамин хел корт месозам. Мумкин изофата мешуд, лекин айнан худи ҳамин бо ин мумкин нашавад. Яъне ин кордое ки ба Умон ба ҷашнвора бурда будед? Ин кордое ки ба Умон бурда будам ба ҷашнвора, ин кортҳо як намуди алоҳида дорад. Ин кортҳои сохтагим ва анча солҳои тӯлонӣ шудагим. Майнаш соли чанд? Ман ин корда соли 99 сохтагиман. Бале. Дастааш аз чи аст? Дастааш устахони гов. Лекин як меҳри алоҳида ки ман ҳамин рӯи ҳамин як нақшҳо карда, як сурати ҳамин кор нисбат дастааш теғ як чизе ки худ як фарзандам боирин, ба ман як қиматӣ дорад ҳамин. Усто Амак, шумо ба ҷашнвораи ҳунарҳои халқӣ дар Уммон ҳамин намунаҳое ки дар инҷа ҳозир дар дуконатон гузоштаед бурда будед? Аз ҳамин намунаҳо ҳам бурда будам. Мана боз ҳамчун як кортое ки шаклҳои алоҳида ман сохтагӣ, хайр низ боз гашта оварда инҷа, чунки як ҳиссаи ҳаёти ман ба ин кортҳо кӯш шудагӣ. Ҷое ки ман инҷа боз ман ин кордам ман бурда будам, ман ин армуғони менам бурда будам, мен ино боз гашта ҳамчун як нишони мазорбозӣ карда гирифта омадем. Аз ин кортҳо чӣ? Аз ин кортҳо ман ин корт бурда будам, ман ин болонгиша бурда будам. Ин кордое ки бурда будед, масалан ҳамин корт ки мебинем, ин чӣ гуна корт? Ин корди армуғонӣ аз шохи гӯсфанд. Хуб. Аз шохи гӯсфанд сохта ва теғи ин албатта ҳам беғараз армуғониш бо ин ҳам кор карда мешавад. Фақат як намуди ин армуғонӣ мебошад, лекин айнан кор карданаш ҳам ба мисоли кортҳои миллии тоҷикӣ бо ин ҳам гӯсфанд кушта мешавад, сабзи пиёз ҳам майда карда мешавад. Хай корт. Бале. Аз он тараф 100 сом, 80 сом, 60 сом. سر نمیزند، سیاه نمیشد. اختلافش 100 شد.